осорхонаи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар таърихи 29 октябри соли 2024 бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди ифтитоҳ қарор гирифтааст. Осорхона аз 3 шуъба ва толорҳои алоҳида иборат буда, он инъикосгари фаъолияти донишгоҳ дар даврони мавҷудият ва ҳамчунин таъриху фарҳанги миллати тоҷик мебошад. нахустин гӯшаи осорхона дирӯз, имрӯз ва фардои Тоҷикистон номгузорӣ шудааст. дар қисмати дирӯзи Тоҷикистон харитаи сиёсии имрӯзаи Тоҷикистон мушоҳида мешавад. Дороиҳои табиӣ ва таърихию фарҳангӣ инъикос гардиданд. аз ҷумла дар қисмати шарқ мо тавассути қисматҳои ранги сафед дошта минтақаҳои барфпӯши Тоҷикистонро мушоҳида мекунем ва ҳамчунин дар ҳамин қисмати шарқи Тоҷикистон тавассути сангҳо он канданиҳои фоиданоке ки дар ин минтақаи Тоҷикистон бо шумораи зиёд ба чашм мерасад пешниҳод гардидааст ва ин ифодагари он аст ки албатта Тоҷикистон аз ҷиҳати канданиҳои фоиданок бой мебошад. аммо дар қисматҳои дигар бошад тавассути тасвирҳо мо ҳам ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ ва ҳам табииро мушоҳида мекунем ки ин аз мероси гарони ниёгони мардуми тоҷик ва табиати Тоҷикистон шаҳодат медиҳад. дар қисмати имрӯзи Тоҷикистон бошад тавассути тасвирҳо бино иншоотҳое дида мешаванд ки онҳо барои пешрафти соҳаҳои мухталиф саҳми назаррас гузошта истоданд. аз ҷумла нахустин бино ин қасри миллат мебошад. дар қисмати пасманзар нишон ва парчам аз муқаддасоти миллӣ ба чашм мерасад ки парчам албатта бо баландии 165 метр яке аз баландтаринҳо дар минтақа маҳсуб меёбад. ҳамчунин дар ин қисмат бинои осорхонаи миллӣ дида мешавад ки он соли 2013 ифтитоҳ шудааст ва имрӯз бо ҷамъоварии беш аз 80 000 экспонат таъриху фарҳанги миллати тоҷикро ҳам ҳифз ва ҳам онро дар сатҳи шоиста муаррифӣ менамояд. дар қисмати охири қисмати марказҷой албатта мо кохи Наврӯзро мушоҳида мекунем ки кохи Наврӯз ифодагари ҳунарҳои қадимаи мардуми тоҷик аз қабили кандакорӣ дар рӯи чӯб, кундал, гаҷкорӣ ва амсоли инҳо мебошад. дар қисмати пешманзари ин тасвир мо муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомониро мебинем ки соли 1999 дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе қомат афрохтааст ва ҳамчунин аз ҳама он осоре ки ба таври барҷаста мода гардидааст ин маҷмӯаи истиқлол мебошад ки он албатта ифодагари рамзи истиқлол ва давлатдории навини тоҷикон маҳсуб меёбад. дар қисмати фардои Тоҷикистон бошад мо бино иншоотҳоеро мебинем ки албатта онҳо дар раванди сохтмон қарор доранд. дар қисмати марказҷои гӯшаи навбатӣ албатта мо амсилаи донишгоҳро мушоҳида мекунем ки он аз ҷониби яке аз донишҷӯёни ин даргоҳ Гулзода Нуриддин дар соли 2019 омода гардидааст. ин ҷо биноҳои таълимии донишгоҳ аз давраи ибтидо давра ба давра то замони муосир тасвир гардиданд ки дар қисмати пешманзар мо мушоҳида мекунем ки нахустин биноҳо марбут ба соли 1937 мебошанд. аммо давраҳои баъдӣ ин солҳои 78, 2007, 2014 ва 2024 ҳастанд. дар умум ин 11 бинои таълимӣ замина мегузорад то донишҷӯён дар риштаҳои мухталиф дар ин ҷо таҳсил намуда ва соҳиби ихтисос гарданд. дуюмин шуъбаи осорхонаи донишгоҳ ин шуъбаи табиат мебошад ки он ба табиати зебои Тоҷикистон бахшида шудааст. зеро дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ донишҷӯёни факултетҳои биология, география ва амсоли инҳо корҳои илмии худро дар ин гуна марказҳо амалӣ менамоянд.
ва дар ин толор тавассути тасвир, барҷастагӣ ва хусса аз ҷониби ҳунарманд Сангов Баҳром як гӯшаи зебои Тоҷикистон инъикос гардидааст. зеро табиати Тоҷикистон хеле бой ва рангин буда, дар Тоҷикистон 13 000 намуди ҳайвон ба қайд гирифта шудааст ки 222 намуди онҳо ба китоби сурх ворид шудааст. ва дар баробари ин аз олами растаниҳо низ ки дар Тоҷикистон 6 000 намуди растанӣ ба қайд гирифта шудааст, 150 намуди растаниҳои Тоҷикистон ҳамчун гиёҳҳои шифобахш дар соҳаи тиб истифода мешавад. дар ин шуъба тавассути тасвирҳо минтақаҳои баландкӯҳ аз ҷумла қисмати Чилдухтарон ва ҳамчунин минтақаҳои мамнугоҳҳо ва парваришгоҳҳо тасвир гардиданд. яке аз экспонатҳои хеле нодири осорхона ин мусавварае мебошад ки дар он устод Садриддин Айнӣ тасвир гардидааст. ҷолибияти ин тасвир дар он аст ки устод дар ҳолати кор дар назди миз бо гирифтани китоб ва қалам ба даст тасвир гардидааст. ин як аз он тасвирҳое мебошад ки албатта ба тамошобин маълумот медиҳад ки устод пайваста ба мутолиа ва эҷоди асарҳо сару кор доштанд. толори навбатӣ осорхонаи донишгоҳ номгузорӣ шудааст тамаддуни тоҷикон. зеро тоҷикон доро як тамаддуни хеле ғанӣ ва бой буда, дар қисмати кунунӣ паҳлӯҳои мухталифи он инъикос гардидааст. дар даромадгоҳи рамзии шаҳр, яъне даромадгоҳи рамзие ки мушоҳида мешавад, ду мавҷудоте мушоҳида мешавад ки ин мавҷудотҳои тахайюлӣ мебошанд. аз ҷумла дар қисмати канорӣ ин тасвирҳое ҳастанд ки омезиши олами ҳайвонот ва инсон ҳастанд ки аз тахайюлоти бои ниёгони мо шаҳодат дода, онҳо аз ёдгории қадимаи ниёгони мо пойтахти империяи ҳахоманишо Персеполис гирифта шуданд. аммо дар қисмати болои дарвоза бошад, рамзи 5500 солагии Саразм дида мешавад. гӯшаи нахустини толори тамаддуни тоҷикон ба шаҳрсозиву шаҳрдории тоҷикон бахшида шудааст. дар қисмати кунунӣ шаҳрҳои Саразм, Самарқанд, Бухоро, Тахти Сангин, Ҳисор, Хуҷанд, Бунҷикат, Ҳулбук ва амсоли инҳо ба чашм мерасанд. ин шаҳрҳо шаҳодат аз он медиҳанд ки мардуми тоҷик дар тӯли таърих барои пешрафти ҳаёт, зиндагӣ ва беҳтар хубтар шудани онҳо сайю талош карда дар пешрафти ҳунарҳои мухталиф саҳмгузор буданд. ва ин шаҳрҳо ифодагари он ҳастанд ки дар тӯли таърих аз худ тоҷикон меросе гузоштанд ки онҳо заминаи пешрафти тамаддун дар минтақа ва ҷаҳон гардиданд. аз ҷумла маҳз дар раванди корҳои бостоншиносӣ аз яке аз ин шаҳрҳо бо номи Ҳулбук осоре бозор шудааст ки он аз рушди шаҳрдорӣ шаҳодат медиҳад. дар қисмати пешманзари ин гӯша мо тасвирҳои корвони уштурҳоро мушоҳида мекунем ки тоҷирон моли худро аз як минтақа ба минтақаи дигар интиқол дода истоданд. яъне ин марбут ба роҳи бузурги абрешӣ мебошад ки шарқро бо ғарб пайваст мекард. аммо ниёгони мардуми тоҷик дар беҳтар хубтар шудани ин роҳ саҳми худро гузоштанд. як аз давраҳои тиллоии ниёгони мардуми тоҷик даврони мавҷудияти давлати Сомониён мебошад. давлати Сомониён дар асрҳои 9 ва 10 арзиҳастӣ карда, асосгузори он шоҳ Исмоили Сомонӣ мебошад.
дар қисмати навбатӣ шоҳ исмоили сомонӣ ба тариқи барҷаста тасвир гардидааст. шоҳ дар болои асп бо либоси шоҳӣ, дар сар тоҷ ва бо дасти рост кавкаба дошта, он дар як шакли ғайриоддӣ тасвир гардидааст. шоҳ исмоили сомонӣ дар назди сарбозон инъикос гардидааст, ки сарбозон ҳамагӣ бо либосҳои ҳарбӣ ва бо гирифтани найза ва сипар дар ҳолати росто қарор доранд. инҷо муроҷиати шоҳ ба сарбозон тасвир гардида, онҳоро рӯҳияшонро баланд бардошта истодааст. ҳамчунин дар қисмати кунунӣ мо мушоҳида мекунем, ки дар пасманзари сарбозон тасвири девори Бухоро мушоҳида мешавад. аммо як қисмати девори Бухоро дар ҳолати шикаста тасвир гардидааст. ин ба он маъно мебошад, ки дар ҳар давру замон вақте ки душманон ба ин шаҳр ҳуҷум мекарданд, девори Бухоро рахна мешуд. аммо бо омадани шоҳ Исмоили Сомонӣ ба дарбор ин анъана аз байн бурда шуд. яъне шоҳ Исмоили Сомонӣ гуфт девори Бухоро ман ҳастам. то он замоне ки ман ҳастам, ин ҳудудро аз душман ҳифз мекунам. бо ҳамин омил дар қисмати пасманзар девори Бухоро тасвир гардидааст. маҳз дар даврони мавҷудияти Сомониён муомилоти пулӣ хеле рушд карда буд ва бо ҳамин омил дар қисмати боло аверс ва реверси сиккаҳои тиллои замони Сомониён тасвир гардидааст. имрӯз ин сиккаҳо бо шумораи хеле зиёд аз кишварҳои Аврупо, аз ҷумла шарқи Аврупо бозёфт мешаванд. ин шаҳодат аз он медиҳад, ки муомилоти пулии замони Сомониён хеле густариш ёфта будааст ва ин давлат дар пешрафти муомилот нақши муассири худро гузоштааст. осори баъдие ки дар қисмати давлати Сомониён тасвир гардидааст, ин мақбараи Сомониён мебошад, ки он аз 4 кунҷ иборат буда, андозаи он 10 ба 10 аст. ва ҳамчунин бояд зикр намоям, ки ин қисмати болаш бо гумбадҳо пӯшонида шудааст, ки ҳам гумбади калон ва ҳам хурдро доро мебошад. ҷолибияти ин осори таърихӣ дар он аст, ки он аз хишти пухта ҳам омода шудааст ва ҳам зебу зиннат дода шудааст. дар қисмати навбатии экспозитсия дар витринаҳо осори марбут ба ҳунари мисгарӣ ва кӯловгарӣ ба чашм мерасад, ки онҳо аз ҷониби донишҷӯён ва омӯзгорони факултети таърихи донишгоҳ дар раванди корҳои бостоншиносӣ ва роҳҳои мухталиф ба даст омаданд. ин осор гувоҳӣ аз он медиҳад, ки дар ҳар давру замон ниёгони мардуми тоҷик барои беҳтар хубтар шудани вазъи зиндагӣ ва пешрафти рӯзгор ашёҳои гуногунро аз филиз ва гил омода карда мавриди истифода қарор доданд, ки дар ин ҷо ҷомҳои мухталиф ва ҳамчунин зарфҳои хеле гуногун ба чашм мерасанд. қисмати охири толори мазкур ба илму фарҳанги тоҷикон бахшида шудааст. ин гӯша илму фарҳанги тоҷикро аз асри 14 то 19 фаро мегирад, яъне аз Абдураҳмони Ҷомӣ давра ба давра то Аҳмади Дониш. ин гӯшае мебошад, ки бо тариқи тасвир ва барҷастагиҳо шахсиятҳои бароманди ин миллат тасвир гардидаанд. ҳамаи ин нафарҳон дар ҳолати кор тасвир гардида, онҳо бо гирифтани қалам, китоб ва мутолиа ва ҳатто омӯзиши ҷиримҳои осмонӣ ба чашм мерасанд. ин ҷо мо дарк менамоем, ки дар ҳар давру замон барои пешрафти илму фарҳанг ниёгони мардуми тоҷик нақши муассири худро гузоштаанд. маҳз ба воситаи асарҳои эҷоднамудаи онҳо имрӯз дар қисмати марказҷое, ки китобҳои марбут ба мероси хатӣ ҳастанд, мо дарк менамоем, ки чӣ гуна ниёгони мо тавонистанд як ҷузъи муҳими таъриху фарҳанги миллати тоҷикро то ба имрӯз ба мерос гузоранд.
дар идомаи экспозитсия фаъолияти донишгоҳ аз соли таъсис давра ба давра то замони истиқлол инъикос гардидааст. дар қисмати боло нахустин ҳуҷҷате ки ба чашм мерасад, ин ҳамон ҳуҷҷате аст ки дар соли 1931 вобаста ба таъсиси донишгоҳ ба имзо расидааст. аммо дар расми дуюм чеҳрае ба чашм мерасад ки ин аввалин ректори донишгоҳ Полодов Абдуҳамид мебошанд. бинои донишгоҳ ки дар соли 1931 фаъолият кардааст, ин биное аст ки аз ду ошёна иборат будааст. яъне дар ин тасвирҳо мо фаъолияти донишгоҳро дар даҳҳаҳои қаблӣ мушоҳида мекунем. аммо дар расмҳои баъдӣ раванди хониши дарс дар симхонаҳо, коҳроҳои саҳроӣ, вохӯриҳо, мулоқотҳо ва ҳатто конфронсу чорабиниҳои дигари ин донишгоҳ тавассути тасвирҳо инъикос гардиданд. чеҳраҳое ҳастанд ки ин даргоҳро хатм карданд, ба монанди Лоиқ Шералӣ, Аҳрор Мухторов, Моёншоҳ Назаршоев, Боқӣ Раҳимзода, Борис Кимёгаров, Муҳаммадҷон Шакурии Бухороӣ, Кароматулло Мирзо, Урун Кӯзод, Қутби Киром, Қандил Ҷураев. дар қисмати марказҷои экспозитсияи осорхона дар витринаҳо дастовардҳои донишгоҳ дар бахшҳои мухталиф ба чашм мерасанд. аз ҷумла дастовардҳое ҳастанд ки ин аз чорабиниҳои гуногуни варзишӣ ба даст омаданд. албатта донишҷӯён ва омӯзгорони донишгоҳ дар мусобиқаҳои гуногуни варзишии сатҳи ноҳиявӣ ва шаҳриву ҷумҳуриявӣ иштирок карда ба комёбиҳо мушарраф шуданд ки дар ин қисмат ҷомҳо ва медалҳои онҳо мушоҳида мегарданд. аммо дар қисмати баъдӣ бошад, шоҳҷоиза аз озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат ва амсоли ин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ пешниҳод гардиданд.